ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. тобови ҷангори вазни ним вазни ACA Леонардо Силва дар суханҳои дигар топи вазни худ Фаридун Одилов ҷавоб дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Фаридун гуфт ки дар ҳама мавқеъ аз ман дида бартарӣ зиёдтар дорад. ҳама онҳоеро ки ман ба накавт равон кардам хуб омода шуда буданд ва ман умедворам ки ӯ низ ба ин муҳориба бо беҳтарин формаи ҷисмонии худ мебарояд, чунки мо ҳамаи чизро дорем то ин ки беҳтарин муҳорибаи шомро ташкил кунем. ман омодаам ки хунрезӣ кунам ва ҳамаи чизро қурбонӣ кунам агар ки барои ғалаба ин чиз лозим шавад. оё ӯ барои чунин худқурбонӣ кардан омода ҳаст ё не, гуфтааст Силва. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 15 август дар турнири ACA 190 дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. тобови ҷангори вазни сабук UFC Арманд Сарукян ба дигар тобови ҷангори вазни худ Педи Пимблет ҷавоб дод. ту ягон кас нестӣ, ту як ахлотӣ. Дана Уайти падарат ба ту якду рақиби пиронсолро дод то ин ки туро пеш баранд ва ту ҳамон шахси нодаркор. ман ҳамаи чизро худам ба даст овардам. ягон чиз аз осмон ба сари ман афтидагӣ нест, ахмақ. акнун беақл нишаста интизор шав то он вақте ки падарат нагӯяд ки чӣ кор бояд кунӣ, навиштааст Сарукян. ва дӯстон, дар навори гузашта мо суханҳои Педи Пимблетро оиди Арманд Сарукян пешкаш карда будем. агар тамошо кардагӣ набошед, дар омада тамошо кунед. чӣ гуна ки мебинем рӯз аз рӯз бадбинӣ байни Арманд ва Педи зиёд шуда истодааст ва аз ин кор таърих сохта ва муҳорибаи хайпӣ ташкил карда мешавад, лекин ба шарте ки Педи розӣ шавад. ҳамчунин бо эҳтимоли калон ташкилоти UFC муҳорибаи Педи зидди Топурияро дидан мехоҳанд. аз ҳамин сабаб худи ҳозир маълум нест ки Арманд муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра гуфт ки барои чӣ маҳз зидди Рафаэл Физиев меҷангад. рости гапро гӯем, ягон ҷангвари топи вазни сабук розӣ нашуд ки зидди ман дар Бразилия муҳориба гузаронад. UFC ба ман дигар ҷангваронро пешниҳод карданд, лекин дар натиҷа онҳо розӣ нашуданд. ҳозир онҳо навишта истоданд ки ин муҳорибаро мехостанд, лекин ин чиз дурӯғ аст. Топурия чанд муддат пеш маро шикаст дод ва ӯ рақами 1 аст. Арманд муҳорибаи унвонӣ интизор аст. Ҷастин Гейҷ гуфт ки танҳо барои камарбанд меҷангад. Макс Холлоуэй бошад дасташ шикаст аст. Дастин Порье карьераи худро ба анҷом расонид. Дэн Хукер бисёр гап мезанад ва байни мо чанд сол шуд ки нофаҳмоиҳо ҳаст, лекин вақте ки ба ӯ занг задан ӯ отказ кард. Физиев ягона шахсе буд ки розӣ шуд. ӯ тайёр буд ва ин муҳорибаро қабул кард, гуфтааст Оливейра. Ногуфта намонад ки муҳориба байни Чарлз Оливейра ва Рафаэл Физиев рӯзи 12 октябр дар турнири UFC Fight Night дар Бразилия баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Физиев ба ин муҳориба баъди ғалаба зидди ба Хамондес мебарояд. Оливейра бошад баъди мағлубият дар муҳориба зидди Топурия. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев гуфт ки зидди ӯ бояд ки барои куштан бароӣ, на барои ҷанг. одамон мегӯянд ки Дрикус тобоварии хуб дорад. ба ман нигоҳ карда мегӯянд ки Ҳамзат дар тобоварӣ проблема дорад. ӯ хайп аст тамом. чанд сол шуд ки ман дар UFC баромад мекунам ва одамон ҳоло ҳам мегӯянд ки ман хайпам. Роберт Уитакер чанд дақиқа бо Дюплеси ҷангид. ӯ Дрикусро ба замин афтонид. ана ба ман бошад Уитакер ҳатто як зарба зада натавонист. бо ҳама рақибоне ки ман меҷангам мегӯянд ки ман барои ҷанг омода шуда истодаам. чаро ту барои ҷанг омода мешавӣ? агар ғолиб шудан хоҳӣ, ту бояд ки барои ман куштан омода шавӣ, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, фикр мекунем ки Ҳамзат Чимаевро таслим кардан номумкин аст. ӯро ё ба нокаут равон мекунӣ, ё ин ки бо тариқи усул беҳуш мекунӣ, ё бо қарори доваро ғолиб мешавӣ, вагарна ӯ таслим намешавад. ҳамчунин дӯстон, бояд гуфт ки ин муҳориба дар бисёри саволи мухлисон оиди Ҳамзат Чимаев ҷавоб дода метавонад. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.